салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ ба хайру шодӣ бошад. Фирӯз ҳастам дар ихтиёри шумо ва шумо дар канали Фирӯз FL қарор доред. имрӯз мехостам барои шумо як қиссаи бениҳоят олиҷанобро нақл намоям ва боварӣ дорам ки дар шумо барои сохтани оилаи солиму хушбахту хушнуд бениҳоят кӯмак мерасонад ва дар зиндагӣ якдигарфаҳмиро аз худ менамоед. дута дӯст буданд. онҳо дар баҳр ҳамин хел шиноварикунон ба ин тарафи дунё ба он тарафи дунё ҳаракат мекарданд ва онҳо як рӯз тасмим мегиранд ки аз пайи ҷустуҷӯ кардани хушбахтии хеш мешаванд ва онҳо мераванд аз пайи кофтукоби хушбахтии хеш. ва ҳангоме ки онҳо дар як ана ҳамон қишлоқ ҷой меистанд менигаранд, дар он ҷо яке аз ин дӯстҳо мебинад ки як ана ҳамон сардори қишлоқ, раиси қишлоқ дута духтар доштааст. якташ духтари калонияш бениҳоят духтари зебо хушрӯ ва духтари хурдияш на он қадар духтари безе будааста. баъд ин бача тарафи дӯсташ гап мезанад ки тамом, ман хушбахтиама ёфтам, акнун ман дигар ана инҷо ба местам, зан мегирам, соҳиби оила мешавам, ана ҳамин хел. баъд ин дӯсташ гап мезанад ки бале дӯстам, ту кори хуб кардӣ, ана ҳамин духтари калони раиси қишлоқ бениҳоят духтари зебо аст, ҳатман ба ана ҳамин хонадор шав. баъдан ин дӯсташ мегӯяд ки не, ту маро нодуруст фаҳмидӣ, ман ин духтари калониро гирифтанӣ нестам, ман мехоҳам ки ҳамин духтари майдакиро гирем. баъд ин дӯсташ ғазаболуд мешавад, мегӯяд чи ту сард задагия, ин духтари безеба чӣ хеле мегирӣ ту? баъд ин ҷураш гап мезанад ки ман қарор қабул кардам, ана ҳамин духтара мегирам. баъдан ин дӯсташ меравад дар шибо аз пайи ҷустуҷӯ кардани хушбахтӣ хеш мешавад. баъдан дар ана ҳамин қишлоқҷой якта расму русум будааст ки барои духтари беҳтарини ҳамин духтари зебои ҳамин қишлоқ 10 гов бояд ки мебурда медода, баъд оиладор мешуда. барои ҳамин ин писар мегирад 10 гова мехарад, мебарад назди раиси қишлоқ, назди падари ҳамон духтар. ассалому алейкум акаҷон, ман мехоҳам ки духтари шуморо ба занӣ гирам, ина 10 гов овардам. баъдан раиси қишлоқ мегӯяд ки бале писарам, ту кори дуруст кардӣ, духтари калонии ман духтари бениҳоят зебо аст, вай 10 говда меарзад, гир духтарма бар говта мон. баъдан ин бача мегӯяд ки не акаҷон, шумо маро нодуруст фаҳмидед, ман духтари калонии шуморо гирифтанӣ нестам ба занӣ, ман духтари хурдиятонро мегирам. баъд ин раиси қишлоқ гап мезанад ки не, барои духтари хурдиам ин зебо нестай ку безебай, мақсад симои хуб надорад, 2 гов те баса гирифта рав. ин бача мегӯяд ки не, ман 10 гов метиҳам барои духтари хурдитон мерам. хай хорошо мегӯянд, метиҳам говора мераванд. баъдан пас аз чанд сол мегузарад, оила барпо мешавад, ин мард соҳиби фарзандои бениҳоят хушнуд мешавад. баъдан пас аз чанд сол ҳамин дӯсташ боз ба назди ҷураш хабаргирӣ мебиёяд ва дарро тақтақ мекунад ва як зани бениҳоят зебо, як зани бениҳоят ҳамин хел симояш рӯшанӣ карда истодааст, мисли фаришта нуронӣ. дарро ҳуй мекунад ва мегӯяд ассалому алейкум, мегӯяд ки ман ҳамин хел дӯстам дар ҷустуҷӯ ҳастам, мегӯяд ки биёед дароед, дар хона аст хати фарзандор. баъд ин мардак ҳайрон мешавад, мегӯяд ки зан ки буд дари маро ҳуй карди, хеле зани зебо. баъдан меравад, дӯсташро мебинанд, мешинанд, хай як сари пиёла чой суҳбат мекунанд. баъд аз дӯсташ мепурсад ки чӣ хел зиндагӣ, чӣ хел рафта истай? мегӯяд бениҳоят хушбахтам, мана фарзандора би, мана зиндагиам хуб рафта истодааст. баъд ин дӯсташ гап мезанад ки ин зан ки аст дари маро кушод, зани дуюм гирифтӣ? баъдан ин мард мегӯяд ки не, ҳамун занака, ҳамун духтаре ки гирифта будам, ҳавай. мегӯяд чӣ хел? вай ин қадар як духтари безе буд ку тамоман афт башара рӯ надошт, чӣ хеле хушрӯ шудагия? мегӯяд ки намедонам, рафта пурсай худаш. баъдан ин ҷураш ҳайрон мешавад, мегӯяд майлаш, хай шармандагиам бошад, мерам мепурсам. меравад ба назди ана ҳамон зан, баъд салом алейк мекунад, ассалому алейкум апаҷон, бахшиш ки сухани камтар дардовар гап мезанам, сухани ноҷо гап мезанам, дағал гап мезанам. рости гап, шумо агар дар ёд дошта бошед, аввал ин қадар симои зебо, чеҳраи хуб надоштед. чӣ хел шуд ки шумо ин қадар дигар шудед, ин қадар чеҳратон иваз шуд, зебо шудед? сираш дар чи аст? баъдан ин зан бениҳоят як сухани, як ҷавоби олӣ метиҳад. хуб гӯш кунед, ҳаминҷаша хуб бо диққат гӯш кунед. медонед чӣ мегӯяд? мегӯяд ки
бале шумо дуруст мегӯед, ман ҳамин хел зани симои хуб надоштам, лекин як рӯзе ман фаҳмидам ки арзиши ман 10 гов меистад. барои ҳамин дӯстони азиз, агар шумо хоҳед ки иваз шавии дигар шахсиятро дар рӯпарӯятон, дар муқобилатон бинед, шумо бояд ҳатман ки бо арзиш будани ин шахсиятро дар назди худатон нишон диҳед. масалан барои шумо шавҳаратон хуб мутобиқат намебиёяд. Бисёре аз мо ҳам хеле феъл дорем, мегӯем ки шавҳарам да гапаш нест, лекин агар камтарак феълша ихел мекунад зур мешед. зани ма да гапаш нест, лекин агар камтарак ихел мешед зур мешед. бинед, агар шумо мехоҳед ки ҳамин шахсияти дар рӯпарӯи шумо буда иваз шавад, дигар шавад, шумо бояд ки қадри вая, арзиши вая, чӣ гуна арзиши қимат доштани вая нишон дода тавонед. ҳангоме ки одам дид ки вай дар корӣ аст, вай зиндагии шумо дар корӣ аст, вай зиндагии шумо наф расонда метавонад, шумо бояд ки нишон диҳед ки ба ҳамон одам шумо ниёз доред. ҳангоме ки ҳамин шахсият ҳамин чиза мебинад, вай ҳатман чӣ кор мекунад? ба шумо хеле мечаспад, ба дигар мешавад ва ҳамон шахсияте ки шумо мехоҳед бинед ҳамин шахсията ана ҳамон мешавад. барои ҳамин ҳама вақт дар зиндагӣ фаромӯш накунед ки шумо олитарин шахсият ҳастед ва шумо бо арзиштарин шахсият ҳастед. инро ман ба шумо гуфта истодам. саломату сарбаланду муваффақу комёб бошед азизони дил. ба пеш. раҳмат ба диққататон.